салом ба ҳама. дирӯз як рӯзи пур аз футбол буд. дар ҳамаи 5 лигаи калонтарини аврупо бозиҳои муҳими зиёд гузаштанд. баъзе дастаҳо барои лигаи чемпионҳо мубориза мебурданд, дигарҳо барои баромадан ба еврокубокҳо. яъне ҳамаи чиз ҷиддӣ буд. шом бисёр пур аз бозиҳои муҳим буданд. мо ҳам одатӣ ҳамаи бозиҳоро нагирифтем, танҳо се бозии асосӣ ва ҷолибро интихоб кардем. имрӯз ҳамин се бозиро якҷоя мебинем, гап мезанем, таҳлил мекунем ва ман фикрҳои шахсиямро мегӯям. муҳимаш ҳамаи ин бозиҳоро ман дирӯз дар эфири зинда нишон додам дар канали телеграми худам. сифаташ хуб буд, ягон ҷудошавӣ набуд ва мо дар вақти бозӣ ҳамаи лаҳзаҳои муҳимро якҷоя муҳокима кардем. агар ту ҳам мехоҳӣ бозиҳои калонро зинда бинӣ, бо сифати хуб ва ҳангоми бозӣ гап занӣ бо ману дигар мухлисон, пас ба канали ман даро обуна шав ва бозиҳои навбатиро интизор бош. ссилкаи телеграм канал дар описания ва комментарияи ин видео гузошта шудааст. аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз он бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. акнун дар ягон ҷо баъз рӯшнед ки давомаш ношти мегузарад. ғалаба бо ҳисоби 1-0 бар Ньюкасл дар даври 37-уми премер-лига шояд барои баъзеҳо як бозии оддӣ ба назар расад, вале барои Арсенал ин на танҳо 3 имтиёз, балки як қадами хеле муҳим буд. голи Деклан Райс бо паси зебои Мартин Эдегор ба даста имконият дод ки ба Лигаи чемпионҳои соли оянда барояд ва ҷои худро дар сегонаи беҳтарини лига таъмин кунад. бори сеюм пай дар пай. ин як дастоварди калон аст ки чанд сол пеш барои мухлисони Арсенал орзуи дур менамуд. аз соли 2016 то 2021 Арсенал умуман ба Лигаи чемпионҳо роҳ намеёфт. ду бор дар ҷои 8-ум ва ду бор дар ҷои 6-ум қарор дошт ва ҳатто дар мавсими 2021-22 ба ягон мусобиқаи аврупоӣ ҳам нарафт. он солҳо ҳама фикр мекарданд ки клуб дар як давраи душвори пасрафт қарор дорад. аммо ҳоло ҳамаи чиз дигар аст. Микел Артета як дастаи қавӣ ва хуб ташкилшударо бунёд кард. агар соли гузашта Арсенал як ҳайратангези мусбат буд, имсол онҳо як рақиби воқеии ҷиддӣ шуданд. ду бор пай дар пай ҷои дуюм ва ҳоло ҳадди ақал ҷои сеюм. дар баробари ин Арсенал то нимфинали Лигаи чемпионҳо расид, бори аввал аз соли 2009. ҳоло Арсенал дигар танҳо ба як бозингар вобаста нест. онҳо як дастаи мукаммал бо бозингарони асосӣ доранд, мисли Салиба, Райс, Эдегор ва Сака. бозӣ равшан ва хуб ташкил шудааст. дар бозии охир маъз Райс қаҳрамон шуд, футболбозе ки тобистон бо умеди нақш бозидан дар лаҳзаҳои ҳалкунанда оварда шуд ва маъз ӯ кори асосиро анҷом дод. дар ҳамин ҳол мубориза барои рохат ба Лигаи чемпионҳо дар премер-лигаи Англия хеле ҷолиб аст. ҳоло Арсенал ва Ливерпул аллакай ба мусобиқа роҳ ёфтанд. се ҷои боқӣ монда бошад, мубориза байни Ньюкасл, Челси, Астон Вилла, Ман Сити ва ҳатто Ноттингем Форест идома дорад. се даста бо 66 имтиёз, дуи дигар бо 65. вале Ман Сити як бозӣ камтар анҷом додааст ва беҳтарин фарқи тӯбро дорад. ҳисобу китоб бисёр наздик аст. ғайр аз ин як имкони дигар низ ҳаст. ғолиби Лигаи Аврупо метавонад рохат ба Лигаи чемпионҳоро бигирад, ҳатто агар дар премер-лигаи Англия ҷои паст дошта бошад. дар финали Лигаи Аврупо Манчестер Юнайтед ва Тоттенхем бозӣ мекунанд, клубҳое ки феълан дар ҷойҳои 16 ва 17 ҳастанд. ин боз ҳам бештар ҳаяҷон меорад. аммо баргардем ба Арсенал. дастаи Артета дигар нишон дод ки онҳо сазовори бозӣ дар сатҳи баландтарини Аврупо ҳастанд. дастаи устувор, бозии зебо ва рушди ҳар як бозингар ҳамаш нишон медиҳад ки Арсенал дубора дар байни беҳтаринҳо қарор дорад. ва ин дигар як муваффақияти яксола нест, ин натиҷаи меҳнати чандсола аст. ҳоло як бозии дигар мондааст. баъд аз он истироҳати тобистона. агар Арсенал тобистон бозингарони хуби нав гирад ва ҳаятро мустаҳкам кунад, дар мавсими оянда метавонад воқеан барои чемпион шудан мубориза барад. ҳоло бошад ин натиҷаи хубро қайд мекунем ва ба мавсими нав ва Лигаи чемпионҳои соли 2025-26 бо умед менигарем. дар бозии даври 37-уми Ла Лига Реал Мадрид дар меҳмонии Севильяро бо ҳисоби 2-0 шикаст дод. бозӣ ҳанӯз то танаффус қариб ҳал шуд, чунки Севилья худаш иштибоҳҳои калон кард. дар дақиқаи 12 лоиқ ба де якбора корти сурх гирифт ва аз майдон хориҷ шуд. пас аз танаффус ба ҷои дигар бозингарҳо Исаак Ромеро ба майдон баромад, вале ӯ ҳам дар дақиқаи 48 корти сурх гирифт. Севилья бо 9 нафар монд. Реал оромона бозӣ кард ва корашро анҷом дод. голи аввалро Килиан Мбаппе дар дақиқаи 75 зад, пас аз ки Лука Модрич ба ӯ пас дод. барои Мбаппе ин гол хеле муҳим буд, ҳам барои рақобат дар байни беҳтарин голзанҳо ва ҳам барои таърихи худ дар клуб. баъд аз ин дар дақиқа 87 Ҷуд Беллингем голи дуюмро зад ва нуқтаи бозиро гузошт. Реал расман ҷои дуюмро дар ҷадвали чемпионат гирифт. Севилья бошад дар ҷои 16 аст ва наздик ба хатари поёнравист. барои онҳо мавсими хеле душвор буд.
Голе ки Мбаппе ба Севилья зад 29-мин голи ӯ дар чемпионати Испания аст. Ӯ аллакай 4 бозии охир пайҳам гол мезанад ва 7 гол задааст. Ин нишон медиҳад ки ӯ мавсимро хеле қавӣ ҷанбаст мекунад. Ҳоло ӯ метавонад ду ҷоиза гирад: беҳтарин голзани Ла Лига ва беҳтарин голзани тамоми Аврупо, яъне бутсии тиллоӣ. Рақиби асосии ӯ дар Испания Роберт Левандовски аст, вале ӯ аз охири моҳи март инҷониб дигар гол назад ва акнун 4 гол аз Мбаппе ақиб мондааст. Ба назар мерасад ки Мбаппе ҳоло дар шакли беҳтарин ва бартарӣ дорад. Аммо рақобат танҳо бо Левандовски нест. Дар Португалия Виктор Ҷокереш 39 гол задааст ва ҳоло дар ҷои аввал барои бутсии тиллоӣ қарор дорад. Вале дар Португалия барои 1 гол 1,5 хол медиҳанд, дар ҳоле ки дар Испания 2 хол. Бинобар ин Мбаппе танҳо бо нисфи холи ақиб мондааст ва аз ҳама муҳим чемпионати Португалия аллакай ба охир расидааст, аммо Мбаппе боз як бозии дигар дорад бар зидди Реал Сосидад. Агар ӯ дар он бозӣ 1 гол занад, метавонад аз Ҷокереш пеш гузарад. Дар ҷои сеюм Муҳаммад Салоҳ қарор дорад бо 28 гол. Ӯ низ метавонад рақобат кунад, чунки ду бозии дигари Премер-лигаро дар пеш дорад. Баъд аз он ки Мбаппе аз ПСЖ ба Реал гузашт, мухлисон аз ӯ умедҳои калон доштанд ва ӯ ин умедҳоро иҷро кард. Голе ки баъд дарвозаи Севилья зад 41-мин голи ӯ дар ҳамаи мусобиқаҳои мавсим шуд. Ҳеҷ як бозингари дигар дар мавсими аввали худ дар Реал ин қадар гол назада буд. Пештар рекорд ба Иван Саморано тааллуқ дошт: 37 гол дар мавсими 1992-93. Ҳоло Мбаппе инчунин рекорди Алфредо Ди Стефаноро дар чемпионати Испания шикаст. Ди Стефано дар мавсими аввали худ 27 гол зада буд, Мбаппе бошад 29. Ин нишон медиҳад ки Мбаппе яке аз беҳтарин бозингарони ҷаҳон аст. Мбаппе дар ин мавсим 7 бор аз берун аз ҷаримагоҳ гол задааст. Бо ҳамин ӯ дар байни ҳамаи бозингарони 5 лигаи беҳтарини Аврупо пешсаф аст ва бо Ламин Ямали ҷавони Барселона баробар шудааст. Ин махсус аст, чунки Мбаппе одатан дар дохили ҷаримагоҳ бозӣ мекунад, вале имсол зарбаҳои аз дур ҳам бисёр задааст ва ин ҳам натиҷаи хуб овардааст. Хулоса, мавсими 2024-25 барои Реал шояд беҳтарин набуд, вале барои Мбаппе ин як мавсими аҷоиб буд. Ӯ на танҳо пешсафи ҳамлаи даста шуд, балки ба рамзи нави клуб табдил ёфт. Агар ӯ дар даври охир як голи дигар занад, метавонад беҳтарин голзани Ла Лига шавад ва ҳамчунин бутсии тиллоиро гирад. Ин ӯро расман ба яке аз беҳтарин бозингарони мавсими Аврупо табдил медиҳад. Барселона ки аллакай чемпиони Испания шуд, дар даври 37-ми Ла Лига дар майдони худ бо ҳисоби 2-3 аз Виларреал бохт. Ин аввалин бохти дастаи Ханси Флик дар чемпионат баъд аз 5 моҳ буд. Охирин бохт рӯзи 21 декабри соли 2024 буд. Аз ҳамон вақт то имрӯз Барса 17 бозии пайдарпай бебох гузаронд, 15 ғалаба ва 2 мусовӣ. Ин натиҷаҳо ба онҳо кӯмак карданд ки пеш аз муҳлат қаҳрамон шаванд ва акнун ин бохт барои чизе таъсир надорад. Виларреал аз аввал нишон дод ки мехоҳад пирӯз шавад. Дар дақиқаи 4 Айосо Перес гол зад ва ҳисобро кушод. Барса каме хомӯш шуд, вале баъд ба бозии худ баргашт. Фишор, пасҳо ва ҳамлаҳо. Ва боз ҳам дар маркази диққат ҷавони машҳур Ламин Ямал қарор гирифт. Дар дақиқаи 38 Ламин Ямали 17-сола бо зарбаи зебо гол зад. Ӯ аз кунҷи ҷаримагоҳ паси ноқулаи Эри Гарсияро қабул кард, ба марказ ҳаракат кард ва бо пои чапаш тӯбро ба кунҷи дур зад. Ин сеюмин бозии пайдарпай аст ки ӯ гол мезанад. Дар мавсими имсола Ламин 19 гол ва 22 паси голдиҳанда дорад барои Барса ва дастаи миллии Испания. Ҳарчанд синаш 17 аст, ӯ аллакай бозингари муҳим аст ва дар ҳамлаи даста нақши калон дорад. Дар охири қисми якум Барса пеш баромад. Фермин Лопес гол зад. Ӯ яке аз бозингарони фаъол ва меҳнаткаш аст. Вай дар ҷои дуруст қарор гирифт ва голро зад 2-1. Бисёрҳо фикр карданд ки дар қисми дуюм Барса бозиро мебарад, аммо чунин нашуд. Дар қисми дуюм маълум шуд ки баъд аз чемпион шудан бозингарони Барса андаке ором шуданд. Якчанд хато, гум кардани тӯб дар маркази майдон ва сус бозӣ кардани муҳофизат ва Виларреал истифода бурд. Онҳо аввал ҳисобро баробар карданд ва баъд ба пеш баромаданд. Бозингарони Барса он қадар зуд ва сахт бозӣ намекарданд ва дар натиҷа бохт. Ин нишон медиҳад ки дар Ла Лига ҳатто агар мақсадҳо ба даст омада бошанд, рақибон ҳамеша ҷиддӣ мебошанд. Бале, ин бох буд. Бале, дар муҳофиза хатоҳо бисёр буданд, вале хавотир шудан лозим нест. Флик ба баъзе бозингарон дамгирӣ дод, баъзие ҳам аллакай дар ҳолати истироҳат ҳастанд. Виларреал бошад барои ба мусобиқаҳои аврупоӣ баромадан мубориза мебарад ва бо ҷидду ҷаҳд
бозӣ кард. Барса бохт, аммо ин ба ҷадвал таъсир надорад. Унвон аллакай гирифта шудааст, формаи даста хуб аст ва бозингарони ҷавон мисли Ламин Ямал, Фермин, Кубарси рӯз аз рӯз беҳтар мешаванд. Хулоса, ин бозӣ барои ҷадвал аҳамият надошт, аммо як чизро ёдрас кард. Дар футбол ҳатто баъд аз ғалаба набояд ором шуд. Барои Барса ин як сигнали хуб аст ки бояд то охир ҳушёр бошанд. Бозии охир бар зидди Атлетик аст ва он метавонад як хотимаи хуби мавсим шавад. Барои Филик бошад як имконияте буд ки бинад дастаи ӯ бе фишори зиёд чӣ гуна бозӣ мекунад. Дарс гирифта шуд, мавсим бошад ғалабанок анҷом ёфт. ба ҳамин тамом, бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.